салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. хушхабар дӯстони азиз, банки Esxata 1000 рубли русӣ ба 172 сомон баробар шуд. Имрӯз 22 майи соли 2022 $100 ба 1140 сомон баробар шуд. Амонатбанк 1000 рубл 172 сомон, $100 1210 сомон. Перевод ба банки Орионбанк 1000 рубл 172 сомон. Перевод ба банки Спетаменбанк 1000 рубл 172 сомон, $100 1150 сомон. Перевод ба банки Душанбе-Сити 1000 рубл 172 сомон. Коммерсбанки Тоҷикистон 1000 рубл 172 сомон. дӯстони азиз, кадоме ки дар канали мо меҳмон аст, обязательно обуна шавед ва лайкҳоро пахш кунед, то бародарои дигар ҳам бубинад. раҳмат барои дастгиритон ки ин қадар канали моро дастгирӣ мекунед.